салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТЖ ва чизе ки матбуъотҳо яъне сомонаҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Бародарон, агар мушкил набошад ин видеоро дар Одноклассник, Имо ва дигар сайтҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, то ин ки мухлисони Барселона дар канал обуна шаванд. Дастгирии шумо, пешравии мо. Имрӯз мисли ҳар вақта дар бораи хабарҳои тару тозаи Барселона гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Рӯз то рӯз маро ин хабарҳо ҳайрон мекунад, лекин кай ки гап дар бораи Барселона ва трансфери ӯ меравад, дигар маро ҳеҷ чиз ҳайрон намекунонад. Дастаи католонӣ ба Марио Götze ҳавасманд аст, ки ӯ ин тобисон агенти озод хоҳад шуд. Аҷибаш дар он аст, ки дар бораи мавзӯи Götze на он қадар пеш дарвозабони Барса Марк Андре Тер Штеген сухан гуфта буд, ки ӯ қайд намуд, ки ӯ тӯбро хуб идора мекунад ва ба бисёр дастаҳо фоиданок мебошад. Ин тасодуфӣ аст ё ин ки не, шумо худатон интихоб кунед. Лекин аз рӯи стили бозӣ Марио ба Барселона мувофиқ аст ва дар охир ӯро беҳуда бо Месси баробар намекарданд. Аз рости ин хело пеш буд ва ҳамин сухани хело пеш калидӣ мебошад. Оё уровни бозии Götze ҳозир ба уровни бозии Барселона мувофиқ мегирад ё ин ки не, савол ба миён меояд. Лекин инро мегӯям, ки Марио аз Брейтвейт камӣ надорад. Агар боз ҷамъ кунем, ки ӯ ба Барселона бепул меафтад, барои чӣ ӯро нагирем? Аммо дар ин трансфер ман он қадар боварӣ надорам, лекин чӣ хеле ки медонем, Барселона моро ҳамавақт ҳайрон мекунонад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, сарпарасти видеои мо ширкати AdinXBet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилка комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса ТЖ соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Филиппи Каутино ният дорад, ки ба Англия баргардад. Пешакӣ дар ин бора воситаҳои ахбори оммавӣ менавистанд. Акнун бошанд дар ин бора агенти бозингари бразилӣ эълон кард. Филиппи мехоҳад як рӯз ба Премер-лигаи Англия баргардад. Мумкин ин чиз имсол рух диҳад ва мумкин не. Мо ҳанӯз чизеро муҳокима накардаем. Ояндаи Каутино дар Мюнхен аз Бавария вобастагӣ дорад. Оё онҳо мехоҳанд, ки иҷораашро дароз кунанд? Мо мехоҳем дар ин ҷо боқӣ монем ва ман бо роҳбарияти Бавария дар ин бора суҳбат гузаронидам. Аз ростӣ ман он қадар боварӣ надорам, ки Бавария шартномаи Каутиноро бихарад, то он вақте ки агар Барса нархи ӯро ду баробар паст накунад. Ҳамаи шумо таърихи Ҷеймс Родригезро ба ёд доред. Бисёриҳо фикр мекарданд, ки ӯ дар Бавария боқӣ мемонад, аммо дар маҷмӯъ ӯ ба Реал баргашт. Дар бораи мавзӯи Англия дар ин ҷо вариантҳо хело зиёд аст. Арсенал, Тоттенхем, Челси, Ньюкасл, ки вақтҳои охир ӯро ба он ҷо пайваст мекарданд. Дар ин рӯйхат мо метавонем Манчестер Юнайтедро ҷамъ созем, аммо девҳои сурх он қадар варианти соз нест. Бармегардем ба гуфтаҳои боло. Трансфери Филиппе аз он вобастагӣ мекунад, ки Барса чӣ қадар нархи ӯро паст мекунад. 100 миллион евро ки дастаи католонӣ мехоҳад аз фурӯши ӯ ба даст биёрад, ягон касе ин қадар маблағро намедиҳад. 50-60 миллион евро ба ҳозира бозори трансферӣ рост мегирад. Лекин боз дар ин ҷо савол ба миён меояд. Барои чӣ Барселона ҳадди ақал ӯро як соли дигар дар даста нигоҳ намедорад? Ҳо, маоши ӯ баланд аст ва даста ҳозир ин хел имкониятҳоро надорад. Лекин кӣ медонад, мумкин ки кеси чен ӯро боз ба уровни пешинааш баргардонад. Дар ин бора худ тренер якчанд маротиба қайд карда буд. Меҳисобам, ки Каутино бозингари хуб аст. ӯ ба ман хело маъқул мебошад. ӯ ба Барселона тааллуқ дорад ва дастаҳое ки бояд ӯро бихаранд, бояд барои ӯ пули калон сарф кунанд. Аммо ӯ мехоҳад ба даста баргардад. Ман ӯро дар сезони нав интизор мешавам ва ман тайёрам бо ӯ суҳбат гузаронам, агар ин чиз лозим шавад, гуфта буд Ситьен. Ва ин бародарон аввалин интервюи Ситьен набуд, ки дар бораи Каутино ин хел суханҳо мегуфт. Мутахассис ҳамавақт қайд менамуд, ки ӯ ба Каутино ниёз дорад ва бозингари бразилӣ дар нақшаҳои ӯ дар сезони нав медарояд. Лекин ин танҳо орзуи тренер аст ва роҳбарият мехоҳад Филиппро фурӯшад, то ин ки пули ба дастовардаи ӯро дар трансфери Мартинес сарф кунанд. Агар ин сезон Бартамеоу Каутиноро фурӯхта натавонад, то тайёр аст бо ҳаҷми 10 миллион евро ӯро ба иҷора диҳад. Гуфти гапҳо Бартамеоу чорчашма тайёр аст бозингари бразилиро дар дил худ даста диҳад, асосаш он ки ӯро дар Барселона дигар набинад. Бо ин хел трансферҳо бародарон Барселона имрӯз ба паго фурӯ меравад ва ҳамаш айби роҳбарият мебошад. Шумо бародарон фикрҳои худро дар комментария нависед. Мо бошад давом медиҳем. Ҷанлука Ди Мартио хело хабари аҷиб баровард. Ливерпул бо Барселона дар бораи иҷораи Дембеле маслиҳат кардааст. Ба ғайр аз ин либоссурхон тайёранд шартномаи ӯро баъди ба анҷом расидани иҷора пурра бихаранд, ба шарте ки ҳамаи чиз хуб гузарад. Лекин Дембеле ин пешниҳодро рад кард. Барои чӣ футболбоз ин хел қарор баровард, маълум нест. Пешакӣ хабар буд, ки бо ин хел схема Ювентус мехост бозингари фаронсавиро ҷалб кунад. Чӣ хел гӯем? Дастаи Турини мехост аввал бинад Усман дар якум сезон чӣ қадар бозӣ мекунад ва саломатии ӯ чӣ хел мешавад ва баъдан фикри
пурра хариди ӯро мекунанд. Мумкин Дембеле ин пешниҳодро интизор бошад ё ин ки ӯ мехоҳад барои состафи асосӣ дар Барселона рақобат бандад. Лекин ин аҷиб метобад, махсусан баъди оне ки ба даста Гризман омад ва ба наздикӣ боз бо дастаи каталонии Лаутаро Мартинез амро мешавад. Оё дуруст буд ки ӯ пешниҳоди Ливерпулро рад кард? Саволи мушкил аст. Аз як тараф гирем Ливерпул дастаи пурқувват аст ва Дембеле бо клуб туғри мегирифт. Аз як тарафи дигар гирем дар он ҷо дар ҳамла хело рақобати шадид аст ва бо ин хел травмаҳо Усман танҳо скамейкаро гар мекарду халос. Барои ин ки шанси дуюм дигар дода намешавад. Агар ӯ дар дигар дастаи нав худро нишон дода натавонад, то ӯро аз топ бозингар хат мезананд. Ӯро дигар бозингари ояндадор намеҳисобанд ва мумкин ҳозир бисёри мухлисони Барселона аз ӯ боварӣ надошта бошанд. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Лайк монед агар хоҳед ки видеои нав тез барояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.